ассалому алайкум дӯстони азиз, алҳамдулиллаҳ имрӯз дар ҳамин ҷои ҳиҷомаи бобоҷон ки мо дар дим этажем, дар якум этажаш магазини одежда обув, яъне ки ҷое ки ҳоҷионшоп буд, магазини ҳоҷионшоп дар ҳамин ҷо абнавӣ чида магазини беҳтарин дода шуд ки ин либосҳо камтар аз дигар нархи навои магазинҳо фарқ мекунанд, барое ки качески ё сифати инҳо фарқ мекунанд. мақсад на танҳо аз тапчика ва аз футболка, тамоми чизи нозикии ҳамин мардона дар ҷо ёфта мешавад. баъд хусусан маладёжо метуни аҳмиҷа биёи форма кунӣ барои тӯи сардаҳни пиҷако, яъне тамоми намуди чиз дар ҷо чи ҳастай ёфт мешавад. ба ҳамон хотир бародар азиз ки дина спортсменторо омадан видеошо мебинӣ, акай Фаридон Одилов, Мақсад Азам Ғафуров, Беҳрӯз бародарим, ҳамаш хулоса омада буданд дар ҳамин ҷо шигирд чико карданд, ҳамаш харид карда сар деҳан карда рафтанд ва ё как меҳтоҷ ба итсон набуданд, аммо омадан аз ҷои ҳоҷӣ бародар мақсад чико карданд харид карда рафтанд. ба ҳамон хотир дӯстон азиз шуморам ба дили пур метунӣ биёи аз ҳамин магазини бачо бо намешид размин набуде, яъне ки аз ҳамин магазини бародар чико кунӣ сар деҳан карда форма карда равӣ. аллоҳ нигаҳбон ту бароли кор кушоиш кор. ҳиҷомаи бобоҷон 88 якум этаж магазини одежда обув Краснодарск 66 корпус 2 метрои Люблино 86 хидмат барои ба ҳамҷа 2 минута. худо нигаҳдор барои кор тамошо кунед.